дастаи равшани шаҳри Кӯлоб барои иштирок дар мавсими имсолаи футбол машқу тамринҳои худро зери роҳбарии ситоди мураббиён аз ҷумла сармураббии даста Ғайраталӣ Мираҳмадов оғоз намуд. Пеш аз оғози тамринҳо ҳамчун рамзи эҳтиром ба ҳайати собиқадорони дастаи равшан, махсусан собиқ ҳимоятгари даста Эмом Қурбонов, ки имсол 80 сола шуд, ба ӯ либоси варзишии бошгоҳ тақдим гардид. Содиқ будан ба варзиш, футбол, тарзи ҳаёти солим ва дастаи дӯстдоштаи худ дар симои чунин собиқадорон дида мешавад, ки ҳатто баъди анҷоми корномаи касбии варзишӣ тӯли 40 сол боз дар ҳайати собиқадорони дастаи равшан то ба имрӯз майдондорӣ мекунад. Бинобар иттилои роҳбарияти даста пеш аз оғози мавсими нави футбол чунин вохӯрӣ бо собиқадорон ва онҳое ки солиёни дароз шарафи дастаро дар мусобиқаҳои гуногун ҳимоя кардаанд ба насли ҷавон рӯҳияи тоза бахшида намунаи ибрати дигарон мебошад. Барои тамоми собиқадорон ва мухлисони дастаи равшан низ соли гузашта соли бобарор ва фаромӯшнашаванда унвон мешавад ва имсол низ аз ин даста танҳо ғалаба ва боз ҳам дарёфти ҷоизаҳои навбатиро интизоранд. мо умедворем ки соли амисол команда бо беҳтарин ҷора чӣ мекунад. мо муваффақият металабем ки команда бо нақсад баромад кунад. мо бояд чӣ хел ки чемпион кишидем, як лигаи якум ба иҷо гузаштем, ҳамин хел бо муваффақият баромад кардем. Ҳамин балечкое ки ҳастанд ҳамаи моро хурсанд гардонем. мо ҳам хурсанд шудем ки моро файрод карданд. мо дар саршави мавсим бо ҳамво мисол як таҷрибаи худ, як гапҳои худ, як чӣ дастовару чӣ худро ба ҳамво гӯем. тавре аён гардид ҳайати пурраи дастаи равшан ки соли гузашта дастаро ба лигаи олӣ бароварда соҳиби ҷоми Тоҷикистон ва рӯхати бозиҳои осиёӣ гардид нигоҳ дошта шуда. Мақсад доранд ки дар ҳамаи мусобиқаҳо бо сари баланд иштирок намоянд. Дар баргузории машқу тамринҳои даста инчунин дигар футболбозони наврасу ҷавони мактабҳои варзишии шаҳри Кӯлоб иштирок дошта имкон доранд ки баъди давраи озмоишӣ ба даста пайваст шаванд. این تمرین رو سر کردیم. هیئت دمو بچه‌ای که سال گذشته بازی کردن همه این بچه‌ها هستند. با رهبریت نقشه داریم که یک چند فوتبال باز دیگر رو بگیریم، تیم رو پرقوت کنیم، چون که در پیش از ما کوبک کنفدراسیون اسیا میباشد. برای ما هر نقشه خود رو گذاشتیم، یک تیم رو پرقوت میکنیم. дар мавриди бастани шартнома бо футболбозони бо маҳорати дохиливу хориҷӣ иттилоъ дода шуд, ки айни замон бо чанд нафар футболбозон гуфтушунидҳо оғоз шуданд ва дар мавриди пайваст шудани футболбозони нав ба ҳайати асосӣ ҳатман иттилоъҳои дигар пешниҳод карда мешаванд. Дар навбати аввал даста барои иштирок дар даври минтақавии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон омодагиҳои худро оғоз намуда, ҳамзамон ҳайати ҷавонон зери роҳбарии мураббӣ Ҷаваршоҳ Шоҳиёсов тамринҳоро якҷо баргузор мекунанд.